2023 315 нафар варзишгарон аз 40 давлати дунё ширкат меварзанд. Итминон дорам, ки мусобиқаи имрӯза дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор мегардад ва ба густариши минбаъдаи тарзи ҳаёти солим, рушди варзиши кишвар, аз ҷумла ҷудо, дарёфти варзишгарони ҷавону ояндадор ва болоравии минбаъдаи шарафи варзиши Тоҷикистони соҳибихтиёр мусоидат менамояд. I believe through sport and competition you all will send a strong message of peace, harmony and friendship to the world. In conclusion, I once again would like to warmly welcome distinguished delegations to Dushanbe and wish all athletes best of luck and success. Ба ҳамаи шумо меҳмонони гиромӣ будубоши фараҳбахш дар пойтахти Тоҷикистон, шаҳри зебои Душанбе, ва ба иштироккунандагони мусобиқа барору комёбӣ орзу менамоям. Ташаккур.